салом дӯстон, Барселона пуху прахи Реалро баровард. Инро ман нагуфтам, инро як мухлиси Барса ба як мухлиси Реал гуфт. Аммо то куҷо ман ба ин гуфта розиам ё ки не, инаш гапи дигар аст. Касе ин бозиро надид, пушаймон шуд ва касе дид, мехоҳад як бори дигар бинад. Медонед чаро? Барои он ки имшаб ин финал булотар аз Эл Класико буд. Албатта на барои мухлисони Реал, зеро ин хушбоварон дар ҳақиқат боварӣ доштанд ки Реал Барсаро шикаст медиҳад, ё шояд орзу доштанд, намедонам. Ба ҳар сурат онҳо пеш аз ин бозӣ дар фейсбуку инстаграм, твиттеру одноклассники, дар кӯчаву бозору сари остановкаву даруни автобусу маршрутка гуфти бобои ғулом гӯшу пари мардума бурданд ки Барселона бой медиҳад. Русо як мақоли хуб доранд ки мегӯянд: хорошо смеется тот, кто смеется последний. Ана акнун хандаи мастонаи мухлисои Барсаро боз то Эл Класикои дигар тоқат кунед. Имрӯз як мухлиси Реалро дидам ки ин бозиро такроран тамошо мекард ва ба фикрам бо умеде тамошо мекард ки яке Винисиус гол мезанад. Ман дар нашри пешин нагуфтам ки ӯ ба бахти ҳарифони Реал як одати хуб дорад ки аз 10 зарбааш 9 тояш тарафи паррандаҳои осмон меравад. Надида бошед, аз ин ба пас бинед. Акнун биёед дар бораи худи бозӣ чанд ҳарфе гуфта бошем. Ба фикри шумо 100% омодаед то ҳарфҳои моро дар ин бора бишнавед ё анихтараш нашри моро тамошо кунед. Пас шуморо маътал намекунем. Рафтем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар онҷа регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди BARSATG. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Хави дар қиёс ба бозии нимфиналӣ дар ҳайат чанд тағйирот ворид кард. Барои мисол Кристенсен ва Балде дар хати дифоъ ба ҷои Алба ва Серхио Роберто ба майдон омаданд. Бускетс ҳам дар миёнаи майдон пайдо шуд. Рафина бошад дар захира нишаст. Ба ҳамин тартиб Тер Штеген дар дарвоза, Кунде, Араухо, Балде ва Кристенсен дар хати дифоъ, Де Йонг, Педри, Бускетс дар миёна ва сегонаи ҳамларо Гави, Дембеле ва Левандовски ташкил карданд. Дар оғози бозӣ Реал чунон бозӣ мекард ки гӯё фаворити ин бозӣ бошад. Албатта вақтҳои охир дар ин бозиҳо Реал ба ҳайси фаворит бозӣ мекард, аммо гуфтиҳу гапҳо имшаб не тут-то было. Барселона бо оҳистагӣ ташаббусро ба даст мегирифт ва ҳуҷумҳои хатарнок мекард. Дар дақиқаи 33 бошад чунин як ҳуҷум ба гол табдил ёфт. Ба якборагӣ Бускетс, Дембеле, Педри ва Левандовски дар ин комбинатсия ки онро Гави ба гол анҷом дод, ширкат карданд. Баъди зада шудани гол Реал бо оҳистагӣ фаҳмид ки ин Барселона он Барселонаи соли пор нест ки онро ҳел-ҳели катакон кунед. Зиёда аз ин дар охири қисмати якум баъди як ҳуҷуми нобарори Реал, Барса як контрҳуҷуми зеборо бо иштироки Де Йонг, Гави ва Левандовски анҷом дод ва ин маротиб исми Левандовски дар табло намоён гашта Анчелотиро дар ҳоли шок монд, зеро ӯ хуб медонист ки голи дар дақиқаҳои охири қисмати якум зада шуда сахт рӯҳияи бозингаронро мешиканад. Анчелоти хуб мефаҳмид ки Барсаро акнун доштан мушкил аст ва дар қисмати дуюм оҷилан тағйирот ба миён овард. Ӯ Камавингаро аз майдон гирифта, Родригоро ба бозӣ овард. Аммо ба фикрам аллакай дер шуда буд. Албатта Барселона таҷрибаи бо 2-0, 3-0 ҳам бой доданро дорад, аммо на ин маротиб. Қисмати дуюми бозӣ баръакси хостаҳои Реал, Барса тамоман вазъиятро контрол мекард. Дар баъзан мавридҳо ба назар чунон мерасид ки Реал кайҳо байрақи сафедро бардоштаасту ба капитулятсия розӣ аст. Чанд тағйироти дигари Анчелоти ҳам кор надоданд. Омадани Себалос, Начо ва Асенсио ба майдон мисли будани Винисиус Жуниору Ферлан Менди буд ки гуфти момаи хусият аз дасташон хоки барои мазор намеомад. ин қадар Реали харобу хазонро дер боз надида будем. Ба фикрам Реал аз ҳамон бохти гирифта аз Вилареал дар Ла Лига ҳанӯзам ба худ наомада буд. Барса бошад ҳамоно ҳуҷум мекарду ҳуҷум. Дар дақиқаи 69 дидор бошад Педри ахиран ба осиёби умедҳои Реал як сатил оби хунуки дигар рехт. Акнун аз 3-0 раидани Реалро танҳо худо медонест. Хави бошад бе ягом асабхарошӣ барои нигаҳ дошти ҳисоб бозӣ мекард. Рафиния, Гарсия, Кесе, Серхио Роберто ва Фати бошанд бозии Барсаро тақвият бахшиданд. Ба ҳар сурат Реал анихтараш Бензима голи худро зад, аммо ин гол дар дақиқаҳои иловагӣ буду дигар ба тақдири бозӣ ягон таъсире надошт. Гуфти Игнат Петрович: ти опоздал, Карим. ё шояд Каримро масъалаи дароз кардани шартнома бо Реал ки ҳанӯз маълум набуд ташвиш медод. ӯ хело асабонӣ менамуд ки то ду маротиб назад, гол нашуд. Ба ҳар сурат баъди бохти суперҷом робарияти Реал фаҳмид ки бо Бензима шартномаро тамдид кардан дар кор ва онро то моҳи июни соли 2024 дароз карданд. Хулас дигар ба Реал дар ин бозӣ на Карим кӯмак карду, на Жуниор Темболи, на Асенсио. Садои ҳуштаки довар Рикардо де Бурго Бенгояҷи аз 14-умии ғолибияти Барселона дар суперҷоми Испания дарак дод.
ин аввалин ҷоизаи хави дар Барселона аст ва саимона метавон онро ба кулли мухлисони Барселона ва албатта ба худи ӯ муборакбод гуфт. Ин бозӣ нишон дод ки Барселона ба оҳистагӣ ба сатҳи топи худ бармегардад ва омода аст бо топ дастҳое ки Реал дар он феҳрист шомил аст даст ба гиребон шавад. Зеро бозиҳои Лигаи Чемпионҳо нишон доданд ки хавиро мебояд барои баргардониндани Барселона ба сатҳи пешин арақи зиёд резонад. Акнун дар ин роҳ як қадами бузург гузошта шуд, аммо ин ҳанӯз як қадам аст ва ин роҳ бошад дароз аст. Аммо биёд ин соат кулли мухлисони Барселонаро бо ин ғолибияти бузурги дастаи дӯстдоштаашон муборакбод гӯем. Браво Барса! Фикр дорам дар пушти ин хурсандии бузург шумо як лайки обдорро барои видеои мо дариқ намедоред ва мо аз шумо албатта ки хурсанд мешавем. Мухлисони Реал бошанд бигзор зиқ нашаванд. Имшаб шаби Барса будааст. Барои имрӯз тамом. Худоёру Муҳаммад ҳамроҳатон.